съемки. Где си? Ведете дар киҷоёзӣ? Киҷоем? Дар ҷои бародармон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаратон фарро. Умедворам ки шумо хуб ҳастед, консерт ҳастед, ки ҳар вақтанин ҳастед холуқ бародаратон. Як-ду муроҷиат дорам барои аксарияти инсонҳо. Бародаратон фарро ягон тадаима хафа набошем. Мақсад ки нигоҳ кунед зубори хайрияи мо барои чие? Кадом масъала дамера ғанимати на гӯш кунани срочно муҳима ҳамаи мо у шумода зубор меган эҳтиёҷманд чира дар назар дорем. Мо лиш намахадам дар назар дорем ки одамое ки срочно бояд фарзандшона дар беморхона хоб мекунанд, ягон ҷарроҳӣ мегузаронанд, мо ҳамаи инсонҳоро дастгирӣ карда мекунем. Ё кадом нафарое ки маъюб ҳастанд, леченишон дар балниса мегзарад, мо ҳамин хел шахсият додам. Мақсад ки не ки мо пула ҷамъ кунем, бихезем барем дар хонаотон кайфи сафо кунем. Ин чизҳоро илтимостон мекунам. Нафарое ки мақсад ки занг мезанем, мода илтимос ина стоп. Ба хотири чи стоп? Ба хотире ки занг мезанем, мегӯем ки ман дар отдел маҳкамам, мада 5000 10000 расид дар кора. Бародари азиз, ман дар Москва будем, моям дар отделу маҳкам будем, на ки дар кор нестай дар мардами муҳоҷир зулм кардам. Барам хайра фаромӯш накунем бародарое ки мегӯем ки дар спецприёмовати дем дачка кардам дар кораи отдел дем пули билет дар кора. Ин чизҳоро илтимостон мекунам, запрещено напурсен, моро занг назанед, илтимостон мекунам. Ба ҳамон хотир бародаро фаро кадом нафароеде ки ҳамин мақсад серьёзни бад ҳамин касалодан ҳамон инсонҳоро дар як ҳафта як зубор мекунем. Чӣ гуна ки медонем ки мисол дар як ҳафта ки 2 та зубор мешавад, ба долгае бад мекашад зубормо. Ба ҳамон хотир бародаро хоҳаро дар як ҳафта як инсон, як ниёзманде ки действительно шароити пастда қарор дорад ки бояд бигира балнисада бара фарзандша муолиҷа кунад, лечение кунад, ҳамон инсонҳоро. Ба як чиз дигар ногуфта намонад ки ҳиҷома мақсад гармарид бародари мо ӯй кардаге, чӣ гуна ки медонед дар шаҳри Москва ҳам мақсад ҷои худро ӯй кардаге, дар ҳамин Тоҷикистон дар пеши бозори Фаровон, рӯпарои бозори Фаровон, дар дуюм ошия сеюм ошона да ӯй кардаге, рақамҳои телефонаш +992 301 70 93. бо номеро шонқати гап нестайда, мақсади хеле чиста грандиозни баданда, мисол корошонам на ки конкретне. Ба ҳамон хотир меем бо бародарака дастгирӣ мекунем дар мақсад дар шаҳри Душанбе, дар бозори Фаровон, правильно бародар? Рӯпарои бозори Фаровон дар сеюм ошона. Мақсад ҳиҷома. Пока ҳиҷома. Ассалому алайкум бародарони азиз. Пока ҳиҷома накардастем, фақат лечени гарманӣ рафтасе. Мақсад ки ҳозиражда бародаро китобошкаш нестай, мақсад чизош нестай, ана фақат гармарид, хо бонуво, хо апа хоҳарон, акау додарон, бобиён, кадом метавонад ки дар коре ки барои гармарид ҳамин рақамҳои телефонро занг мезанем, иншоалло ки аймон бародар холовтон гап мезанем, як чиз скидкаи хубтон мекунад. Нишонаҳои гармарид бигӯ. Нишонаҳои гармарид барои бисёр ки тез гириб мешем, ови бинитон мерад, чашмотон сурх мешад, запхи даҳа, пешонитон вазбинӣ мекунад. Мақсад ки намехед бародарда муроҷиат мекунем, иншоалло мушкилитонро ҷойда ҳал мекунад. Ба ҳамон хотир лечение карда мешавад ба доруи гиёҳӣ. Барои бародаро дастгириро фаромӯш намекунем. Ҳама каса медорем, лайкшапар комментарҳои хуб мекунем, то ки ҳамин бародаронро мақсад видео бихеза мотиватсияша иншоалло аксиёи хуб сар кард. Ба ҳамон хотир любое время дастгирӣ мекунем бародари худмона. Мақсад чӣ хеле ки дидестен дар Москва ҳам дора ҳамин корхонаи хача, ина дар ҳудуди Тоҷикистон, дар Душанбеи зебоманзари худ мо шӯедем ки барои ҳамин бисёр аксарияти бародару акау хоҳар ҳамин обшида семия барамон ха бо сарбаланду хонавобод бошем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ дӯстои азиз.